ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали Dom TJ. Номи ман Шаҳром. Имрӯз 19 апрели соли 2021 мебошад. 1000 рубл 148 сомонӣ, $100 1132 сомонӣ. дар имрӯзанавор мон 14 та хонаҳои фурӯшӣ аз Душанбе, Хуҷанд, Бохтар ва гайра мебошанд. ҳамаи ҳамон заказое ки шумо дар комментария катак биден ҳавоёи дӯстони азиз, нархҳо аз 35 000 сомонӣ сар мешаванд. Квартира, ҳавлӣ ва заминам ҳастай. барои ин ҳатман навора то охира тамошо кунед, лайк монед ва дар каналмон подписатсия кунед. дӯстони азиз, агар шумо хонаи фурӯшӣ доштак бошед ва рақамҳои барои реклама танҳо дар WhatsApp сурат ва маълумоти пуррая оиди хонатон рӯй кунед. агар шумо хона гуфтеста бошед, дар комментария нависед чӣ хели хона шумода дар корай. бисёри бад гап намезанем, рафтем. замини холӣ аз ноҳияи Данғара хоҳиш кардан. марҳамат. замини фурӯшӣ 6 сотик, ҷои ҳамворида, ҷош ҷои ободӣ, як мошин қум дора, 2 мошин санг дора, як параш маҳкамай. нархаш 35 000 сомонӣ, қарор аст дар ноҳияи Данғара. духонага квартира дар 4 ошона бинои советӣ бо масоҳати 56 метри квадратӣ. нархаш 110 000 сомонӣ, қарор аст дар ноҳияи Фархор. савдоам мешавад, ремонти нав дорад. кӯчаи Нуралӣ Исокида, пеши стадионда. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. духонага квартира дар 1 ошона бинои советӣ, ҳамагӣ бо масоҳати 34 метри квадратӣ. дӯстони азиз, 34 квадрат барои духонага камай, барои якхонага аллакай камай. иш бо тим боле духонага тасаввур кунед, дута комната бо калидор, бо кухнӣ. пеша харидан хушракак фикр кунед, хонаҳош майда-майдае. дар 46 микрорайон қарор дорад. подъездаш обшияй. дар дуруни подъезд 6 хонае. доми кирпичние, доми хуб ва плашадкаи калон дорад. дар аз ду тараф бозори Султони Кабир ва Саховатда, нами тарафода ҷои хуб дай, қади чизош фурӯхта мешавад. нархаш 225 000 сомонӣ. чизош бошад и кондитсионерай термикси 80 литра ва стенка. аз Ҷалолиддини Балхӣ хоҳиш кардан. сехонага квартира дар 2 ошона бинои советӣ бо масоҳати 30 метри квадратӣ. нархаш 120 000 сомонӣ, бо ремонтай ва савдоам мешавад. қарор аст дар Гулистон, Ҷалолиддини Балхӣ, пештара Румида. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд. духонага квартира дар 1 ошона бинои советӣ бо масоҳати 48 метри квадратӣ. қарор аст дар 31 микрорайони шаҳри Хуҷанд. бо ремонт ва агародам дорад ва дарош бронированӣ мебошад. нархаш 205 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, дар новостройкае ки ҳами назди циркда сохтагианша. як хонага квартира мебошад дар 14 ошона. чихе ки гуфтаем бинои новостройка, хона бе ремонтай, коробкаяй, бо масоҳати 43 метри квадратӣ. нархаш 220 000 сомонӣ, бо савдоам мешавад. лекин дӯстони азиз, ин дом техпаспорт надорад, яъне ки ин дом оли насупоридагиянд ва ин дом оли ба пуррагӣ буд нашудагияй, ҳамаш шартномавияй.
ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Ҷайҳун Қумсангирда бародаро хоҳиш карданд марҳамат 3 сотик замин мебошад. Як дар хона ҳамӯ як комнаташ калонай қати спальняяй, кухниш отдельняй ва верандаи калон дорад 2/6. дар территорияш бо двори майдаак дораву дар 3 сотик замин бо агарод дора, бо нидастроени дом 39 квадрата нидастроени домай, дар оҷа кухни комната бо дора, бо баня ҳастай, бо ҳавзи 12 тонн об дора, летни зимни курятник дора, туалеташ дар берун мебошад. Нархаш 171 000 сомонӣ. ина дӯстони азиз чӣ фикри дестен? мо ҳар як комментария шуморо ҳамхари скриншот мекунему аз рӯи заказои шумо, аз рӯи хоҳишои шумо навори навмона месӯзем, хона мекувем. ина як бародармон хонаи заминӣ аз ноҳияи шаҳри Туз пурсид. марҳамат 10 сотик замин, 3 дар хона дар назди 44 чашма, аз наздаш об мегзара, свет ҳаст то назди дарвозаи чашма 200 метр ҳастай. нархаш 120 000 сомонӣ бо маълумоти пурра бо занги телефонӣ. ина як подписчикмон хоҳиш карда духонага квартира дар 7-9 ё километр ёки даги празем. ина марҳамат духонага квартира дар 9 мошона бинои новостройка бо масоҳати 65 метри квадратӣ бе ремонт мебошад. квадратураш барои духонага более-менее мешавад. нархаш 188 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. дару треза дорад, мансард болои хона, монолит, рехтагӣ, шкатурка дестанд. ва дӯстони азиз, агар форатон мо метавонем дар наворҳои ояндамон пешаи ҳар як хонаи фурӯшӣ комментарияи одаме ки ҳамин хонаи заказ кардагиай монем. конечно шумо ҳамо комментария да мегирем, номи ҳамо одама кур мекунему, суратшам кур мекунем агар доштагӣ боша, фақат ҳамин чизи навистагиш меброя, то ки шумо ҳам донем ки мо ҳамин именно комментариёи шумоя хонда наворҳоя тайёр мекунем. агар шумо да ҳамин чиз дар кор боша, ҳамин чиз маъқул боша, марҳамат дар комментария нависен. агар хоҳишмандо бисёр шава, мо ҳамин чиза ташкил карда метавонем. замини фурӯшӣ 8 сотик қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, ҷамоати 10-солагии Истиқлолият, деҳаи намуна. ҷош ҷои хубае ба гуфти соҳиби хона барои хона кардан. нархаш 90 000 сомонӣ, харидори анек бошад, бо савдорам мешавад. ва соҳиби хона мегӯяд ки иҷа посёлкаи нав шудестай, об свет ҳаст, раҳша асфальт мекунанд, мактаб садикам мешавад. ҳоло корҳои сохтмониш рафтаестай посёлкада. 10 сотик замин, 2 хона, времянка, кухни, баня, туалет, анҷомхона. нархаш 200 000 сомонӣ боз арзон карда мешавад. қарор аст дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати Лохур, деҳаи Тубек. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ҳавлии фурӯшӣ дар ноҳияи Дӯстӣ, маҳаллаи Тоҷикобод, ҷамоати Деҳқонобод. 20 сотик заминай, дар як ҳавлӣ 2 хонае. обши фурӯхта мешавад бо нархи 130 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. об свет дора, масҷид, мактаб дар наздикшай, роҳи калонам дар қарибияй. ҳавлии фурӯшӣ дар Корвон Гулбутада, 3 дар хона, 2 сотик замин, 1 этажа мебошад. масоҳати хонаҳош 72 метри квадратӣ, наздик ба мактаб ва садик мебошад. ҳавли хона тайёр нестай, коробкая беремонт. нархаш 237 000 сомонӣ. дӯстони азиз, Гулбута касе ки надона, ҳамин Корвон тамом мешавад, Гулбута сар мешавад ва ӯ хеле чанд километр рафтан мегирад. графзаводам дар ҳамин Гулбута дохил мешавад ва Гулбута нағзш ҳастай, бадш ҳастай.
нағзаш и ҳами саршавии гулбута, яъне баъди корвон саршавии гулбута нағзай не ки аллакай поёни корвону поёнои гулбута уже ҳаҷои нағз неста аз ҷиҳати свет ва об. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, духонага квартира дар 6 ошёна, бинои новостройка. Худи бино аз 6 ошёна иборат аст. Бо масоҳати 51 метри квадратӣ, ремонти нав дорад. Дар наздикиаш донишгоҳ, гимназия, стоматология, хулас дар ҷои беҳтарини шаҳрай ба гуфти соҳиби хона ва техпаспорт дорад. Дом нархаш 220 000 сомонӣ бо савдоам мешавад. ва ин буд охирон хонаи фурӯшӣ дар имрӯзанавормон. раҳмати калон дӯстони азиз ки моро то охира тамошо кардем. То боздид барори кор шумода.